Салому алейкум, биродарои азиз. Ман бародари Ёвонӣ. Ай тамоми мардуми Кӯлоб хай бахшиш мепурсем. Як хатогӣ ай ҷониби мо гузаштай. Хай мо иҷа бо биродарои Кӯлоб кор мекунем. Ай рӯзи аввал Ёвон бо Кӯлоб ягон гар дилсиёҳӣ накарда буд. Мо якдигареро ҳурмат мекардем, рафтуомад мекардем. Хай дар як ҳолате буд, ки аз забони мо ҳамин суханҳо баромадай. Аз шумо маъзарат мепурсем. Хай гуноҳи якбораро Худо мебахшад. Чие ки ҳаст, биё, ба дил намегириму байни ду Ёвону Кӯлоб намефорама, ки ягон хиёнат пайдо шавад. Ай ҳамаи шумо маъзарат мепурсем. Бахшиши моро қабул бифармоед, биродарои азиз. Ҳолате буд, ки аз забони мо ҳамин суханҳо баромадай. Аз шумо маъзарат мепурсем. Хай гуноҳ ягон гар дилсиёҳӣ накарда буд. Мо якдигареро ҳурмат мекардем, рафтуомад мекардем. Хай дар як Салому алейкум, биродарои азиз. Ман бародари Ёвонӣ. Ай тамоми мардуми Кӯлоб хай бахшиш мепурсем. Як хатогӣ ай ҷониби мо гузаштай. Хай мо иҷа бо биродарои Кӯлоб кор мекунем. Ай рӯзи аввал Ёвон бо Кӯлоб якбораро Худо мебахшад. Чие ки ҳаст, биё, ба дил намегириму